мегузарем ба тафсилоти гузоришҳо. Натиҷаи амалиёти бо барори кормандони оперативӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Айнӣ бо мусодираи наздик 2.5 килограмм металли нави симоб ва боздошти 3 нафар анҷомид. гумонбарон сокинони ҳамин ноҳия буда баъди кӯшиши ба муомилот баровардани моддаи заҳролуд дастгир шуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Айнӣ дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ муомилоти ғайриқонунии моддаҳои заҳролуд яъне фурӯши махфиёнаи металли симобро дар ҳудуди ноҳия ошкор намуданд. ахбороти оперативӣ оиди он ки шаҳрванд Шохуҷаев Парвиз Фурқатович соли таваллудаш 1993 сокини шаҳраки Зарафшони ноҳияи Айнӣ ғайриқонунӣ металли симобро дар ихтиёр дошта мақсади фурӯхтани онро дорад, тасдиқи худро ёфт ва аз гумонбаршуда 2 килои 457 грамм металли симоб мусодира гардид. ҳамчунин дар ҷараёни чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ шарикони ҷиноятӣ шаҳрвандон Шарипов Шӯҳрат Исмоилович соли таваллудаш 1975, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Анзоб ва Бадалов Доро Бадалмаҳмадович соли таваллудаш 1986, сокини шаҳраки Зарафшони ноҳияи Айнӣ муайяну боздошт гардиданд ки дар дарёфт ва ба муомилот баровардани моддаи заҳролуд ба иҷрокунандаи ҷиноят мусоидат намуданд. Ман мехостам ҳамин 2 кило 500 грамм симобро 1 кило нохта фурӯхта. моддаҳои ҷилодиҳандаи заҳролуд ки ташхис металли нави симоб бо вазни 2 килои 457 грамм будани онро тасдиқ кардааст, дар зарфи пластикии ҷойгир ва ба муомилот бароварда шудааст. гумонбаршуда бар ивази ин миқдор металли симоб 3300 сомонӣ талаб кардааст. дар Тоҷикистон бо назардошти заҳролудӣ ва хавфнок будан ба саломатӣ муомилоти металли симоб ғайриқонунӣ буда бо таҳдиди ҷавобгарии ҷиноятӣ манъ карда шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 206 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати иттифоқи сегона чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.